салом бинандагони азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони душанбе тақдиматон медорем. Дар студия бо шумо меҳринисои абдуҳомид. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. идомаи нишастҳои матбуотии вазорати кумита ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои пойтахт бо иштироки хабарнигорон. масъулини прокуратураи шаҳри душанбе дар доираи нақшаи кори худ оид ба шарҳу тавзеҳи нуктаҳои паёми пешвои миллат ин навбат бо кормандони шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри душанбе мулоқот намуданд. рушд додани сам бо ҷалби хонандагон ба тарзи ҳаёти солим ва таҳкими рӯҳияи рақобатпазирӣ миёни наврасон. аввалин мусобиқаи ҷоми сам бо байни мактабҳо дар ин доира. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 ноҳияи синои шаҳри душанбе вохӯрии гурӯҳи намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо кормандани соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш вобаста ба шарҳу тавзеҳи нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ баргузор карда шуд. шаҳри ҳамкорони мо. ин навбат вохӯрии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе вобаста ба шарҳу тавзеҳи нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ бо кормандони соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш доир гардида. ҳадафи он расониндани муҳтавои паём ба аҳолӣ ва тақвияти маърифати сиёсиву иҷтимоии сокинон арзёбӣ гардид. дар ҷараёни вохӯрии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе доир ба самтҳои муҳими паём аз ҷумла рушди иҷтимоию иқтисодӣ, беҳбуди сатҳи зиндагии аҳолӣ, дастгирии соҳаи маориф, тандурустӣ, ҷавонон ва варзиш, инчунин таҳкими сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ суханронӣ намуданд. дар баромади муовини раиси шаҳри душанбе Дилбар Одилзода гуфта шуд ки чӣ тавре ки дар паёми имсолаи худ президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, мо сиёсати давлатии кор бо ҷавононро ҳамчун самти калидӣ дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат арзёбӣ намуда барои самаранок амалӣ гардидани он аз тамоми имкониятҳо истифода карда истодаем. зеро ҷавонони мо нерӯи асосии пешбарандаи ҷомеа мебошанд ва мо бо ҳисси баланди миллӣ, худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстиву ватанпарастии онҳо ифтихор мекунем. имрӯз ҷавонони мо бо кору фаъолияти созандаи худ дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвари соҳибистиқлоламон саҳми бузург доранд. ҳоло дар кишварамон соҳае нест ки ҷавонон дар он нақши фаъол надошта бошанд. бовар дорам ки ҷавонони бонангу номуси даврони истиқлол дар пешрафти иқтисоди миллӣ, тараққиёти давлат ва ободии ватани худ минбаъд низ саҳми арзишманд мегузоранд. мо ҷиҳати ҳалли масъалаҳои ҳаёти кӯдакон ва наврасону ҷавонон ва фароҳам овардани шароиту имкониятҳои боз ҳам беҳтари таҳсил ва кору фаъолият барои онҳо, яъне наслҳои ояндасози миллат ва ватан минбаъд низ чораҷӯӣ менамоем. инчунин гуфта шуд ки таъмин будани амнияти ҷомеа, суботи сиёсӣ, сулҳу ваҳдат ва волояти қонун, кафолати рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ ва баланд гардидани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар мебошад. инчунин қайд гардид ки маҳз сулҳу субот, амнияту осоиш ва волояти қонун имкон дод ки мо рушди босуръати иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангиву сиёсии кишварро таъмин карда сатҳи некуаҳволии халқро баланд бардорем. агар дар ҷомеа ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ, сулҳу суботи устувор ва волояти қонун набошад, мо ба ягон ҳадафи неки худ намерасем ва ягон нақшаи мо амалӣ намегардад. инро бояд хурду бузурги мамлакат дар хотир дошта бошанд. дар дигар шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди шаҳри душанбе ин навбат роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар якҷоягӣ бо сохторҳои гуногуни пойтахт мулоқоти худро бо сокинону истиқоматкунандагони маҳаллаҳои Бедил, Дилшоди Барно ва кооперативи моликони манзили рақами 8 ноҳияи Шоҳмансур баргузор карда шуд. гузориш дар ин бора омода гардидааст. дар мулоқоти навбатии ҳайати гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ҳамзамон як қатор сардорони раёсату кумитаҳои шаҳрӣ ки аъзои гурӯҳ мебошанд ширкат варзида бобати паёми сарвари давлат ба сокинони маҳаллаҳои Бедил, Дилшоди Барно ва кооперативи моликони манзили рақами 8 ноҳияи Шоҳмансур сухан карданд. зимни маъруза қайд гардид ки паёми пешвои миллат ҳадафҳои воқеии иҷтимоӣ, вазифаҳои нави стратегии иқтисодӣ ва ҳуқуқиро фаро гирифта
барои ноил шудан ва татбиқи онҳо аз масъулин кори касбӣ ва масъулиятнокро тақозо мекунад. Инчунин қайд намуданд ки зимни ироаи паёми худ ба маҷлиси олии президенти кишвар иброз намуданд ки роҳи тай кардаи мо дар зарфи қариб 35 соли гузашта баръало нишон дод ки мардуми шарифи тоҷикистон ба анҷоми корҳои бузург қодиранд, ватани хешро сидқан дӯст медоранд ва барои ҳимояи истиқлолу озодии сарзамини аҷдодии худ ҳамеша омодаанд. Дар шароити буҳрониву нооромие ки ҷиҳони имрӯза қарор дорад, ҳифзи истиқлолу озодӣ, заҳмат ба хотири пешрафти давлат ва ободии ватан вазифаи аввалин дараҷаву ҳаррӯзаи ҳар як шаҳрванди бонангу номуси мамлакат маҳсуб меёбад. Пас биёед ҳама якҷову ҳадафмандона бо рӯҳияи баланди миллӣ шукргузориву ифтихор аз соҳиби ватаниву соҳибдавлатӣ ва фарҳангу тамаддуни беш аз 6000 солаи тоҷикон барои боз ҳам ободу пешрафта гардониндани ватани маҳбубамон Тоҷикистон ва баланд бардоштани обрӯи он дар арсаи байналмилалӣ кӯшишу талош намоем. Инчунин дигар иштирокдорон низ дар идомаи мулоқот ба сухан баромада роҷеъ ба амалишавии ҳадафҳои стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, боло рафтани сатҳи иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар, соҳаи маориф, зан ва ҷомеа, танзими анъана ҷашну маросим аз ҷумла оид ба дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ, ҳифзи оромӣ ва осудагии кишвар, Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак ва Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар таҳрири нав ва ҷавобгӯ ба талаботи замон қабул шудааст, ба иштирокдорон маъруза карданд. бо мақсади шарҳу тавзеҳи паёми пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ имрӯза аз ҷониби сохтору мақомоти гуногун бо кормандон ва сокинони пойтахт мулоқот доир гардида истодааст. Гузориши ҳамкоронамон аз мулоқоти масъулини прокуратураи шаҳри Душанбе бо кормандони соҳаи барқ омода шудааст. дар доираи ҷадвали баргузории суҳбату вохӯриҳои кормандони дастгоҳи прокуратураи шаҳри Душанбе дар коллективҳои меҳнатӣ ва муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳри Душанбе оид ба фаҳмонидани мазмуну муҳтавои паёми пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 16 декабри соли 2025 масъулини прокуратураи шаҳри Душанбе ин навбат бо роҳбарият ва кормандони филиали шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанбе мулоқот намуданд. Зимни вохӯрӣ оид ба таблиғу ташвиқи нуктаҳои асосии паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии кишвар баромадкунандагон изҳор доштанд ки маҳз тавассути ироаи паём аз ҷониби сарвари давлат ҳадафгузории мушаххас ҷиҳати таҳкими ваҳдату ягонагӣ, таъмини рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ ва тақвияти пояҳои давлатдории миллӣ ба роҳ монда шуда, механизмҳои муассири татбиқи амалии ҳадафҳои мазкур пешниҳод карда мешаванд ва баҳри ҳамоҳангии фаъолияти ниҳодҳои давлатӣ дар самти ҳифзи манофеи милливу татбиқи ҳадафҳои стратегӣ заминаи мусоид фароҳам месозанд. аз ҷониби кормандони прокуратураи шаҳри Душанбе бо коллективҳои меҳнатӣ дар корхонаву муассисаву ташкилотҳои ҳудуди шаҳри Душанбе суҳбату вохӯриҳо гузаронида шуда, дар ин суҳбату вохӯриҳо аз дастовардҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 дар муқоиса ба солҳои гузашта ёдовар гардид. айни ҳол силсила чорабиниҳои зикргардида аз ҷониби кормандони прокуратураи шаҳри Душанбе идома ёфта, дар як вақт дар корхонаву муассисаҳо бо мақсади иҷроиши воқеии дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар таҳлилу ҷамъбастиҳо идома доранд. дар идома оид ба аҳамияти паёми президенти кишвар ҳамчун дастури муҳими роҳнамо суханронӣ сурат гирифта қайд шуд ки паём ҳамчун санади муҳими консептуалӣ бо дар назардошти таҳлилҳои амиқу гуногунҷанбаи вазъи сиёсии минтақа ва ҷаҳони муосир самтҳои афзалияноки сиёсати дохиливу хориҷии мамлакатро муайян намуда тамоми сохторҳои давлатиро ба таври мушаххас масъул ва вазифадор месозад. дар анҷом аз ҳозирин даъват ба амал оварда шуд то баҳри нигаҳдории асолату ҳифзи манофеи миллӣ, амнияти давлатӣ, таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ якдилона талош намуда бо эҳсоси баланди масъулият ва қарзи шаҳрвандию фарзандӣ назди ватан дар тафаккури наслҳои имрӯзаву фардоиён зиракии сиёсӣ, посдории арзишҳои миллӣ, роҳ надодан ба бегунапарастӣ ва мубориза бо унсурҳои фарҳанги ғайрро талқин намоянд. соли 2025 ҷиҳати такмил ва рушди низоми қонунгузории соҳа, фароҳам овардани заминаҳои ҳуқуқию ташкилӣ ва танзими фаъолияти меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, 21 лоиҳаи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва 8 лоиҳаи санадҳои ҳамкорӣ таҳия гардиданд, баён гардид дар рафти нишасти матбуотии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд.
масъалаҳои тақвияти сатҳи зиндагии аҳолии кишвар пайваста зери назорати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта, вобаста ба он мунтазам чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. Соли 2025 афзоиши нишондиҳандаҳои сатҳи зиндагии аҳолӣ назаррас боқӣ монда, ба ҳолати 1 декабри соли 2025 музди меҳнати миёнаи кормандони ҳамаи соҳаҳои ҷумҳурӣ 2725,171 сомониро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 19,9% афзоиш ёфтааст. дар давраи ҳисоботӣ дар ҷумҳурӣ 36082 корхона, муассиса ва ташкилот фаъолият намуда, 19195 адади онҳо ҳуқуқи бастани шартномаҳои коллективиро доранд. аз шумораи умумии 17018 адад шартномаи коллективӣ ба имзо расидааст, ки 88,7%ро ташкил медиҳад. назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, яъне ҳифзи ҳуқуқ манфиатҳои қонунии кормандон, пешгирӣ ва ошкорсозии вайронкунии қонунгузории меҳнат, таъмини шароити бехатарии меҳнат ва риояи кафолатҳои иҷтимоӣ яке аз самтҳои асосии фаъолияти хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ба ҳисоб меравад. соли 2025 аз ҷониби ин ниҳод фаъолияти 1992 субъекти хоҷагидор мавриди санҷиш қарор дод шуд, ки аз ин 1745 адад санҷиши нақшавӣ ва 247 адад санҷиши ғайри нақшавӣ мебошад. ҳамчунин иброз гардид, ки масъалаи бо ҷои кор таъмин кардани шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон, ба хусус муҳоҷирони баргашта дар корхонаю ташкилотҳое, ки ба ҷалби қувваи корӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон машғуланд, муҳим арзёбӣ мегардад. дар давраи мадди назар 55088 нафар дар ширкатҳое, ки ба ҷалби қувваи корӣ машғуланд, бо кор таъмин гардиданд, ки теъдоди кормандони хориҷӣ 5433 нафар ва шумораи кормандони маҳаллӣ 49655 нафарро ташкил дода, таносуб ба ҳисоби миёна 90,1% ба 9,9% баробар аст. дар соли 2025 аз ҷониби Кумитаҳои ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешбурди фаъолияти таъминоти ҳуқуқии 47 санъати меъёрии ҳуқуқӣ, аз ҷумла 12 лоиҳаи қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, 35 фармоиши раиси кумита оид ба санъатҳои дохилии идоравӣ омода гардид, ки ин нукта зимни нишасти хабарии ин ниҳод бо хабарнигорон қайд гардид. бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 4 санад лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таҳсилоти миёнаи касбӣ, дар бораи таҳсилоти ибтидоии касбӣ, қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи барномаи рушди таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2026-2029 ва дар бораи намунаи дипломҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ барои хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии ҷумҳурии тоҷикистон ҷонибдорӣ гардед. иброз доштанд Фарҳод Раҳимӣ, раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ дар ҷанбаси соли 2025 бо рӯзноманигорон. дар соли 2025 ҷиҳати ба танзим даровардани санадҳои ҳуқуқии соҳа, кумита 35 санадро дар соҳаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ омода намуда, нашр ва пешкаши муассисаҳои таълимии таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ гардонид, ки мутаносибанд ба ҳамин давраи соли гузашта 15 санад зиёд мебошад. айни ҳол дар ҷумҳурия 66 муассисаи таълимии таҳсилоти ибтидоии касбӣ фаъолият дошта, дар онҳо аз рӯи 14 самт ва 13 касбу ихтисос кадрҳои коргарӣ омода карда мешаванд, ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 165 касбу ихтисос зиёд мебошад. дар давраи ҳисоботӣ дар литсеҳои касбии техникӣ 28312 нафар таҳсил доранд, ки ба давраи соли гузашта 4869 нафар зиёд ва дар муқоиса ба 5 соли гузашта 7555 нафар зиёд шудааст, ки афзоиши хонандагон мушоҳида мешавад. ҳамчунин дар раванди нишаст гуфта шуд, ки дар соли таҳсилии 2024-2025 муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи касбиро 24547 нафар хатм намуданд, ки аз он 610 нафарашон гирандагони дипломи аъло мебошанд. аз теъдоди умумии хатм кардагон 2023 нафар бо ҷои кор таъмин гардида, 738 нафар дар муассисаҳои таълимии таҳсилоти олияи касбӣ идомаи таҳсил карда, ҳамзамон дар назди 14 муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи касбӣ шуъбаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ фаъолият менамояд, ки аз рӯи зиёда аз 20 ихтисос мутахассисони касбҳои коргарӣ дар зинаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ омода карда мешавад. ҳамчунин дар нишасти хабарӣ ба саволҳои намояндагони воситаҳои ахбори омма посухҳои мушаххас дода шуд. 3 феврал бо иштироки намояндагони васоити ахбори омма дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии Ноҳияи Шоҳмансур нишасти матбуотии ин ниҳод бо ҳузури хабарнигорон доир гардид.
дар оғози нишаст раиси ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе Сафар Олимзода ба таври мухтасар вобаста ба рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳия дар соли 2025 маъруза намуд. нақшаи контингенти умумии даромадҳо ба маблағи 1 миллиону 363 ҳазор сомониро ташкил дода, ба буҷети давлатӣ маблағҳои андозӣ ва ғайриандозӣ ба маблағи 1 миллиону 550 ҳазор сомонӣ ворид шудааст, ки нисбат ба соли 2024 ба маблағи 279,8 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. гуфта шуд зимни нишасти матбуотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур. қисми даромади буҷети маҳаллӣ дар давраи ҳисоботӣ 101,7% иҷро гардид. нақшаи аниқ гардида 413,3 миллион сомониро ташкил дода, дар асл бошад 416,1 миллион сомонӣ даромадҳои андозӣ ва ғайриандозӣ ба буҷети маҳаллӣ ворид гаштанд. нисбати нақша ба буҷет 2,8 миллион сомонӣ зиёд ворид шуд. гуфта шуд зимни нишаст роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур. нақшаи тасдиқ гардида қисми хароҷоти буҷети маҳаллӣ 99,9% таъмин гардида нисбати соли 2024 23,1% ё 78,7 миллион сомонӣ ба соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия зиёд маблағ равона шудааст. айни замон дар соли 2026 сохтмони мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ дар маҳаллаи 1 май бо ташаббуси муҳтарам раиси шаҳр ҳозир барои 1200 нафар дар маҳаллаи 1 май идома дорад ва то ҷашни истиқлолият ба истифода дода мешавад. нақшаи аниқгардидаи хароҷотҳои буҷети маҳаллӣ 419,3 миллион сомониро ташкил дода, дар асл 419,2 миллион сомонӣ харҷ гардидааст. дар ин давра аз ҷониби 173 корхонаҳои саноатӣ новобаста аз шакли моликият ва тобияташон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бо дар назардошти сектори ғайридавлатӣ ба 1 миллиарду 7 миллиону 818 ҳазору 600 сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба маблағи 270,1 миллион сомонӣ зиёд буда, суръати афзоиш 130,7%ро ташкил медиҳад. инчунин зимни нишаст гуфта шуд, ки муассисаҳои хизматрасонӣ ба аҳолӣ ба маблағи 303,2 миллион сомонӣ хизмат расониданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 152,9 миллион сомонӣ зиёд буда, 201,7%ро ташкил медиҳад. ба аҳолӣ ба маблағи 7 миллиарду 819,2 миллион сомонӣ хизматрасонии пулакӣ расонида шуд, ки ин дар қиёс ба 109,5% нишондиҳандаҳои ҳамин давраи соли гузашта баробар буда 681 миллион сомонӣ зиёд мебошад. имрӯз ба соҳибкорӣ, ки омили асосии пешрафти ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад, дар ноҳия диққату эътибори ҳаматарафа дода мешавад. шумораи шахсони ҳуқуқӣ дар ин давра 3089 адад, шумораи соҳибкорони инфиродӣ бошад 5982 нафар, аз ҷумла бо патент 1669 нафар, шаҳодатнома 2891 адад, шаҳодатнома бо шартҳои махсус 1161 адад ва хоҷагии деҳқонӣ 262 ададро ташкил медиҳад. гуфта шуд, ки дар ноҳия 1023,6 гектар заминҳои кишоварзӣ вуҷуд дорад, ки аз ин 494 гектар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва 512 гектар заминҳои хоҷагиҳои аҳолӣ ва 17,6 гектар заминҳои ёрирасон рост меояд. тибқи нақшаи дурнамои тасдиқшудаи соли 2025 дар майдони 603 гектар замин барои кишти тирамоҳӣ баҳорӣ ва такрорӣ ба нақша гирифта шудааст, ки иҷрои он то ин давр ба 655,9 гектар ё ин ки 109% расонида шудааст ва корҳо дар ин самт бо маром идома доранд. муассисаҳои хизматрасонӣ ба аҳолӣ ба маблағи 303,2 миллион сомонӣ хизмат расонданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 152,9 миллион сомонӣ зиёд буда, 201,7%ро ташкил медиҳад. ба аҳолӣ ба маблағи 7 миллиарду 819,2 миллион сомонӣ хизматрасонии пулакӣ расонида шуд, ки ин дар қиёс ба 109,5% нишондиҳандаи ҳамин давраи соли гузашта баробар буда, 681 миллион сомонӣ зиёд мебошад. соҳаи маориф яке аз бахшҳои асосии фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба ҳисоб рафта, баҳри рушди ҳамаҷонибаи он пайваста чораҳои муосир амалӣ гардида истодааст. ҳамчунин дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе низ нишасти матбуотӣ бо иштироки роҳбарияти ноҳия баргузор гардид. дар ҷараёни нишаст натиҷаҳои фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар соли гузашта ҷамъбаст гардида, самтҳои афзалиятноки рушд барои соли ҷорӣ муаррифӣ шуданд.
رئیس نوحه فردوسی ضمن برآمد خود قید نمود که در دوره حساباتی در ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی از جمله معارف، تندرستی، آبادانی و انفراساختور یک قطار دستاوردهای نظر است به دست آمدند. تاکید گردید که تطبیق برنامه‌های دولتی و دستور سپارش‌های رهبری عالی کشور و بهتر گردیدن سطح زندگی ساکنان مساعدت کرده است. ضمن نشست مقامات اجرایی حکومت دولتی نوحه فردوسی قید گردید که در دوره سیاست بنیادکارانه سازنده اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمون و طلبات قانونی کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره مقامات محلی حکومت دولتی و دیگر سندهای معیاری حقوقی عملکننده فعالیت را راهاندازی نموده بهر تامین رشد اقتصادی اجتماعی و دیگر سازی‌ها در ساحه‌های خدمترسانی دستگیری صاحبکاری خردمیانه بخصوص صاحبکاری استحصالی و در این زمینه تأسیس دادن جایهای نویکاری اینچنین دریافت منبع‌های ایلوگی اندازه‌پرداخت‌ها یک قطار چاره‌بینی‌های مشخص را مقامات بر راه مانده است. با در نظر داشت راه‌اندازی تدبیرهای ضروری در این دوره تمایل اکثر ساحه‌های اقتصادی اجتماعی و استواری نشان دهنده‌های اساسی نوحه مثبت ارزیابی گردیده است. قید کرده شد که طبق معلومات‌های آماری سال 2025 ساحه صنعت نوحه فردوسی رشد نموده در حدود نوحه 223 کارگاه و کارخانه‌های صنعتی فعالیت داشتند. در این دوره 14 کارگاه و کارخانه نوی صنعتی رسما به قید گرفته شده بیش از 136 جای نویکاری از حساب آنها تأسیس یافته است. در دایره کارهای آبادانی و سازندگی به حالت 31 دکبر سال 2025 در 22 محله نوحه فردوسی با تشبث وکیلان، صاحبکاران، شخصان سخاوت پیشه و ساکنان محله‌ها 15 کیلومتر و 919 متر راههای داخلی محله‌ها با اسفالتیگر منفعش کرده شد. در سال 2025 کارهای آبادانی و کبودیزارکنی در نوحه فردوسی با نشاندادهای بلند به راه مانده شده اجرای نقشه در بعضی سمت‌ها از 100% گذشته است. از جمله در برابر پیش‌بینی شوی 170 از دست 3000 بیخ نهال در عمل 174 از دست 3000 بیخ درختان سوی افکن، آرایشی، میوه دهنده و بوته‌های گوناگون شنیده شده است. شنیدن 43 از ده 8000 متر کوادراتی میسازور، اینچنین 2 از ده 6 میلیون گل‌های موسمی و بسیار ساله به بهتر گردیدن نمود ظاهری نوحه، بلندبرداشتن محیط زیست و تامین فضای موافق برای استراحت اهالی مساعدت کرده است. همچنین ضمن نشست قید کرده شد که مقامات اجرایی حکومت دولتی نوحه فردوسی دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و دیگر مقامات‌های بالایی را زیر نظارت جدی قرار داده و به اجرای سریع و با صفت آنها تمام تدبیرهای ضروری را راه‌اندازی می‌نماید. باری اول جام سامبو بین مکتب‌ها در مکتب سامبوی رقم 47 برگزار شد. این چرابینی مهمی ورزشی با هدف رشد دادن سامبو، جلب خوانندگان به طرز حیاتی سالم و تحکیم روحیه رقابت‌پذیری میان نورسان راه‌اندازی گردید. شرح بیشتر در تهیه همکارمان غنچه‌گل نورعلیزاده. با هدف رشد دادن ورزش سامبو جلب خوانندگان به طرز حیاتی سالم مسابقه میان نورسان راه اندازی گردید. در مسابقه زیاده از 200 نفر ورزشکاران جوان از 16 مؤسسه تعلیمی اشتراک نموده مهارت خود را در سطح بلند نشان دادند. محاربه‌ها از روی دو نماد سامبوی ورزشی و سامبوی رزمی برگزار گردیده با رقابت‌های جالب جریان گرفتند. ورزشکاران در هر یک قوه آزمایی برای به دست آوردن غلبه تلاش نموده سطح خوبی آمادگی جسمانی و اراده قوی خود را نشان دادند. مسابقه در فضای دوستانه برگزار شده توجه استادان، مربیان و دوستداران ورزش را جلب نمود. فدراسیای سامبوی تاجیکستان اقدام گرفته است که در پیش همین خیلی مسابقه ها را برگزار کند، چون که یعنی تربیت نسل نورس ورزشکاران نورس تا با ورزش مشغول باشند و پرچمبردار دولت باشند. در نتیجه جنبست مسابقه جای اول نصیب مکتب سامبوی رقم 47، جای دوم مکتب سامبوی 18 نوحه فردوسی و جای سوم نصیب مکتب 64 نوحه سینو گردید. غالبان و جایزه‌داران مسابقه با مدال و تحفه‌های خاطروی قدردانی کرده شدند. این اقدام با تشبث فدراسیای سامبوی تاجیکستان عملی گردیده به رشد ورزش سامبو و آماده نمودن نسل نورس برای مسابقه‌های منبعد مساعدت می‌کند. تشکیل کنندگان اظهار داشتند که برگزاری چنین مسابقه‌ها در آینده نیز ادامه یافته برای کشف استعدادهای نو زمینه مساعد فراهم می‌آورد. من عبدالله فامینجان امروز در مسابقه جام مکتب سامبوی 47 شرکت ورزیدم و با 3 حریف خود دست بالا گشتم و نشان طلا به دست آوردم و در وزن 33 کیلوگرم. تمرین‌های من خیلی خوب بود. با مربی خودم باز در ازبکستان یعنی در بخارا سمرقند مسابقه می‌باشد، من در آنجا تمرین‌ها را خیلی خوب کنم و با سمرقند تیاری خیلی خوب بینه و در آنجا نشانی طلا به دست بیاریم.
дар тоҷикистон самбо сол ба сол рушд ёфта миёни наврасону ҷавонон мавқеи хоса пайдо мекунад. баргузории мусобиқаҳо, фаъолиятҳои мактабҳои варзишӣ ва заҳмати мураббиёни соҳибтаҷриба ба кашфи истеъдодҳои нав мусоидат менамояд. раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби бориши пайдарпайи барф ва хатарнок гардидани вазъияти роҳи мошингард тавассути ағбаи анзоб, корҳои назоратӣ ва пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар роҳи мошингарди душанбе-чаноқ анҷом дода истодааст. аз ронандагони воситаҳои нақлиёте ки дар ин самт ҳаракат мекунанд талаб карда мешавад ки бино ба расидани фасли зимистон воситаҳои нақлиёташонро бо таҷҳизоти иловагии зидди лағжиш аз қабили занҷирҳо, таноб ва болиштакҳо муҷаҳҳаз гардонанд. ҳаммасола барои таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ инчунин пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиёт тибқи нақшаи тасдиқнамудаи роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ҳайати шахсии раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ба роҳи автомобилгарди душанбе хуҷанд чанноқ ба минтақаҳои кӯҳӣ дар фасли зимистон сафарбар карда мешаванд. масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза дар ин минтақаҳо навбатдорӣ намуда инчунин ба воситаи нақлиёти хизматӣ дар минтақаҳои хатарнок гаштугузор намуда дар ҳамкорӣ бо филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions дар минтақаи варзоб барои таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ ҳангоми боридани барфу борон ва фаромадани тарма чораҳои зарурӣ андешида истоданд. кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ барои кӯмак ба ронандагону мусофирон таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ огоҳ ва бартарафсозӣ аз ҳодисаҳои тармафароӣ шабонарӯзӣ ба хизмат сафарбар гардида талош карда истоданд ки мусофиронро ба ҷойҳои бехавф расонида ҳаёт ва саломатии онҳоро ҳифз кунанд. новобаста аз чӣ гунагии вазъи ҳаво, хатари тармафароӣ бо хизматрасониҳои шабонарӯзии худ кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ва ширкати саҳомии Innovative Road Solutions ронандагон низ таҷҳизотҳои техникӣ ба монанди занҷир, таноб ва чархҳои мутобиқ ба фасли зимистонро пеш аз сафар омода сохта дар рафти сафар эҳтиёткору бодиққат бошанд. мутаассифона баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёти хурду боркаш вазъи ба амал омадаро нодида гирифта баъзан муқобили самти ҳаракат бо суръати баланд бепарвоёна ҳаракат карда ба раванди фаъолияти бонизоми кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ душвориҳоро пеш меоваранд. роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз тамоми ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш, муроҷиат ва талаб менамояд ки ҳангоми сафар дар ин минтақаҳои хатарноки тармафаро қоидаҳои ҳаракат дар роҳро қатъиян риоя намуда суръати ҳаракатро аз меъёри муқарраршуда баланд насозанд, чунки беэътиноии як нафар ронанда метавонад боиси сар задани фоҷиаҳо гардад. 5 феврал дар кӯхи парфенони шаҳри душанбе маросими қуръакашии бозиҳои чемпионати тоҷикистон 2026 миёни дастаҳои лигаи олӣ баргузор мешавад. чорабинии соати 10 оғоз мегардад. дар 35-мин чемпионати тоҷикистон 12 бошгоҳ иштирок мекунад. мавсими нав дар ду марҳила сурат гирифта, ҳар як даста бо ҳар рақиб ҳам дар хона ва ҳам дар сафар бозӣ мекунад. дастае ки дар лигаи олии тоҷикистон 2026 ҷойи охиронро мегирад, ба лигаи якум меафтад. бошгоҳе ки зинаи 11-ро ишғол менамояд, бо дастаи дуюми лигаи якуми тоҷикистон 2026 бозиҳои гузаришӣ доир мекунад. оғози мавсими нави лигаи олии тоҷикистон 6 март ба нақша гирифта шудааст. аз 10 то 15 феврал дар шаҳри душанбе мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ байни калонсолон бахшида ба хотираи устоди варзиши иттиҳоди шӯравӣ ва мураббии шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон Усмон Ҳалимов доир мегардад. ин мусобиқа яке аз чорабиниҳои муҳими тақвими варзишии кишвар ба ҳисоб рафта варзишгарони соҳибтаҷриба ва умедбахшро гирди ҳам меорад. бинандагони азиз, ин буд ҳамаи он хабару гузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. сарбаландию хонободии шуморо таманно дорем. хайр.